бо гузашти 7 моҳ тавсияҳои Бонки ҷаҳонӣ ба Тоҷикистон ки гуфта буд ягона ширкати дастраскунандаи интернет ба кишвар Тоҷик Телекомро аз тобеияти танзимгари соҳа хадамоти алоқа берун кунад иҷро нашудааст. дар хадамоти алоқа гуфтанд онҳо бо тарҳҳои мухталиф бо Бонки ҷаҳонӣ дар ҳамкорианд, вале аз ироаи ҷузъиёти бештари ин ҳамкорӣ худдорӣ карданд. ҳоло ҳам ширкатҳои дигари ироакунандаи интернет дар Тоҷикистон интернетро аз Тоҷик Телеком дастрас ва ба муштариён пешниҳод мекунанд. гуфта мешавад чунин вазъ боиси набудани рақобати ширкатҳо ва рушд накардани бозори мухобирот дар Тоҷикистон шудааст. ҳамаи он раддабандиҳоро агар бинед, Тоҷикистон мутаассифона дар байни кишварҳои бо ки сифати интернетшон хеле паст ва гарон аст ҷойгир шуда истодааст. аз нуқтаи назари чӣ сифат бошад, чӣ суръат бошад, чӣ нарху наво бошад, мо рақобатро дар бозори ҷаҳонӣ бой дода истодаем. ба қавли Гулов, сабаби аз тобеияти хадамоти алоқа берун накардани ширкати Тоҷик Телеком манофеи ин хадамот аст, ки намехоҳад онро аз даст бидиҳад. иқтисоддонҳо мегӯянд, зарбаи заъфи суръати интернет ва гаронии нархи хадамоти мобилӣ дар навбати аввал ба ҷайби мардум ва буҷаи кишвар мерасад. ҳамин гуна инҳисорӣ идома ёфтан гирад, агар ба бюҷет зарар ҳаст, ба бюҷет аз ҳисоби баланд бардоштани хизматрасонии интернет андозсупорандагон пайдо мешавад, ширкатҳо, шумораи ширкатҳои андозмесупоридагӣ зиёд мешавад. умуман сохтори иқтисодиёти хурду миёна аз тариқи хизматрасонии интернет зиёд мешавад шумора. барои бюҷет баръакс фоида аст, агар ҳамин инҳисорӣ аз байн бурда шавад. аксар сокинон дар Тоҷикистон аз гаронии нархи интернет ва хадамоти мобилӣ шиква доранд ва мегӯянд пули зиёдеро барои дастрасӣ ба он харҷ мекунанд, вале сифат ва суръати интернет ва гуфтугӯ бо телефони мобилӣ онҳоро қаноатманд намекунад. аммо теъдоди каме ҳам аз хадамоти мобилӣ ва интернет дар кишвар розӣ ҳастанд. ҳолатҳое мешавад ки мақсад мо дар дарсҳо наметонем маълумоти пурраро аз интернет гирифта. суми калон харҷ мешавад, но дар ҳама минтақа суръаташ нағз нест. суръаташ ба ман кофӣ ҳаст, яъне хуб кор мекунад. ҳафтааш мешавад интернет дорем, надорем, ҳафтааш мешавад дорем. хай мо ҳисобам арзонтар шавад, бо хубада мақсад ҳама мардум ҳама чӣ бохабар мешавад. ҳоло Тоҷикистон аз назари суръати интернет дар миёни кишварҳои Осиёи марказӣ дар мақоми аз ҳама охир қарор дорад, аммо нархи он баръакс гарон аст. дар кишвар нархи 1 гигабайт интернети мобилӣ ба ҳисоби миёна ба беш аз 20 сомонӣ баробар аст. ҳарчанд намояндагони хадамоти алоқа дар нишастҳои расмии худ аз сатҳи хизматрасониҳои интернетӣ ва суръату сифати он тавсиф мекунанд.